вақти программа 13 аст ва шумо барномаи хабари радио Озодиро тамошо доред. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. То 15 дақиқаи дигар дар хидмататон, аммо нахуст мебинем ки кадом мавзӯъҳо имрӯз 1 апрел тақдим мегардад. наҷотбахшон даст ба кор шуданд. комиссияи хисоротро ҳисоб мекунад. офатҳои табиӣ дар Сангвор ба манзил ва чӯрпои мардум зарар расонд. аз саҳнаи танз ба сиёсат тибқи хулосаи муқаддамоти назарсанҷии миллӣ ҳаҷмнигори шинохта Владимир Зеленский пештозии интихоботи президентӣ дар Украина аст. мехоҳам ба шумо барои он ки бешӯхӣ рай додед ташаккур бигӯям. каму ғам фарқ байни маош ва нарх дар бозор ва ё 1800 сомониро чӣ гуна то маоши дигар бояд тақсим бандӣ кард? نگفته уже қарза фикр мекунем, қарза мецем. Нам ранги мардак шуда рафтаги. Пишти зиндаги ҳам хона, ҳам берун. дар ноҳияи Сангвор наҷотбахшон ба бартараф кардани паёмади офатҳои табиӣ ҳафтаи гузашта оғоз намуданд. ҳамзамон комиссияи вижа зарари расидаро ҳисоб мекунад. бар асари тунбоди 29 март болопӯши беморхонаи деҳаи Хипшон ва боми чанд хонаи сокини ноҳия осеб дид. шаби 27 март дар пайи кӯчиши тарма 6 хона дар деҳаи дараи ҳайрон зиён дида даҳҳо чӯрпои мардум кушта шуд. маҳмаҷон пирназаров раиси дастгоҳи ноҳияи Сангвор мегӯяд омили кӯчидани тарма заминҷунбии сабук будааст. ӯ гуфт дар пай тарма аз баландиҳо рахна шуда ба деҳа сарозер шудааст. дар Тоҷикистон ки аксари манотиқи аҳолинишинаш дар мавзеъҳои кӯҳӣ ҷойгир аст, дар баробари офатҳои табиӣ зафпазиранд. аз 1 апрел мавсими даъвати баҳории ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ шурӯъ шуд. дар ин бора рӯзи 11 март фармони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон содир гардид. муовини нахуст вазир Азим Иброҳим ба сохторҳои дахлдор супориш додааст ки ба сафи артиш ҷавонони солиму таҳсилдида ҷалб шаванд. даъвати баҳорӣ дар ҳолест ки то ба ҳол теъдоде аз ҷавонони тоҷик аз хидмат дар сафи артиш худдорӣ мекунанд. бар илова ҳар сол ҳодисаҳои марги сарбозон ба ҳангоми хизмат ва ба ҷавобгарӣ кашидани афсарон барои бадрафторӣ сабт мешавад. Шодмони Ятим гузориш медиҳад. 1 апрел дар Тоҷикистон даъвати навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ бо нонгазон шурӯъ шуд. даҳҳо ҷавон дар душанбе дар маросими тантанавӣ бо волидон хайрухуш кардаву ба хизмати ҳарбӣ рафтанд. масъулони пойтахт гуфтанд ки аксари ин ҷавонон довталабона ба аскарӣ рафтанд. мақомот барои ҷалби бештари ҷавонон ба артиш курсҳои ройгони ронандагӣ ташкил кардааст. исмоил ҳам баъд аз 3 моҳи таҳсил дар курсҳои ронандагӣ дар ҳамин рӯз соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ шуд. бале ба хоҳиш хидм хизмат рафтам. чанд бор даъватнома фиристодам? ягон бор. аз кадом ноҳияи? аз ноҳияи ҳамадонӣ. бале правамон додам. даъвати аскарӣ ҳамасола дар Тоҷикистон бо мушкил дучор мешавад, зеро дар минтақаҳои Тоҷикистон бархи ҷавонон аз хизмати ҳарбӣ сарпечӣ мекунанд. баъзеҳо бо хатми мактаб ва пеш аз расидани мавсим барои кор ба Русия мераванд. қисмати дигар ки ба донишгоҳ ворид шуданд истисно ҳастанд ва ҳақ доранд то анҷоми таҳсил ба артиш нараванд. ман ба артиш рафтанӣ будам, лекин падару модари ман хостанд ки ман донишҷӯ шавам. як сабаби парҳези ҷавонон аз хизматро бадрафторӣ дар воҳидҳои низомӣ меноманд. ҳарчанд вазорати дифоъ мегӯяд ки ин зоҳурот дигар вуҷуд надорад. ҳамасола бо шурӯъи даъват ба артиш мавридҳои ҷалби иҷборӣ ё аблаваррасонаӣ мешавад. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд бо вуҷуди он ки солҳои ахир вазъи хизматчиёни ҳарбӣ хусусан аскарон беҳтар шудааст, вале ин соҳа ба ислоҳоти куллӣ ниёз дорад. мебинем кӯду хӯрокашон ҷои истиқоматашон ёшон нақш шудагӣ анча нақш шудагӣ, лекин ҳам муносибатҳои ғайриоинамавӣ ҳаст байни аскарон. ман фикр мекунам ки барои пурра аз байн рафтан як реформа гузарондан лозим аст. муҳлати хизмати ҳарбӣ камтар кардан дар кор, чтобы ё нав аскаро ё на аскаро якта казарма ба ҷой дода нашаванд. дар як сол 2 маротиба баҳориву тирамоҳӣ бо фармони раиси ҷумҳур ҷавонони аз 18 то 27 сола ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷалб карда мешаванд. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.
میخواهید هر روز اخباری تازه از تاجیکستان را بخوانید؟ پخش زنده، خبر، گفتگو، گزارش و تحلیل از جای حادثه، نظر تحلیلگران. مستقیم در تلفن شما از زمینه رادیو آزادی. در بخش جستجو رادیوی آزادی نویسید. یافتید دکمه گت یا اینستال را پخش کنید. زمینه را باز و با کار آغاز کنید. بله را پخش کنید تا از خبر و گزارش های نو بخبر نمانید. با رادیوی آزادی در جریان حادثه ها باشید. تو چند ساعت دیگر در اوکراین معلوم می شود که کدامی از نامزدها به دور دوم انتخابات پرزیدنتی راه یافتند، ولی از حال و نظرسنجی ها پیروزی را به ولادیمیر زلنسکی حجم‌نگاری شناخته نسبت میدهند، زیرا بر طبق نظرسنجی ها ولادیمیر زلنسکی با کسب بیشتری آوازها پیش صف است. طاهر سفر موضوع را ادامه میدهد. خوشحالی در ستاد انتخاباتی ولادیمیر زلنسکی بعد اعلان نتیجه نخستین نظرسنجی از انتخابات روز 31 مارس. حجم‌نگاری که هیچ تجربه سیاست مداری ندارد 30% رای ها را به دست آورده است و از دیگر نامزدها پیش است. میخواهم به شما برای آنکه بی‌شوخی رای دادید تشکر بگویم. نتیجه های نظرسنجی ها زیادند ولی یک نامزد پیروز می شود. این فقط آغاز کار است و ما نباید آرام بگیریم. پیش از اعلان نتیجه نظرسنجی زلنسکی آرام به نظر می رسید و با خبرنگاران در تنیس بازی رقابت می کرد. حالا به دور دوم انتخابات راه یافت و با نامزد دوم روبرو می شود. نامزد دوم پترو پروشنکو رئیس جمهوری فعلی است. پروشنکو گفت روسیه را که می‌خواست او را در انتخابات دیگر نبیند مایوس کرد. امروز شما اوکراینی ها، ما اوکراینی ها سناریوی روسیه در دور اول انتخابات را به هم زدیم. دقیقاً پروشنکو فرد بود که آنها نمی‌خواستند در دور دوم ببینند. آنها به آرزویشان نرسیدند. با آغاز شمارش رای ها یکی از نامزدها گفت به نتیجه نظرسنجی ها نباید باور کرد. یولیا تیماشنکو نخست وزیر سابق که از پروشنکو اندکی عقب مانده است گفت تسلیم شدنی نیست. ما با تکیه بر دلیل و ارقام کاملا باور داریم نتیجه های نظرسنجی واقعیت را انعکاس نمی کند، هرچند با هیاهو راه یافتن پروشنکو به دور دوم را اعلان کرده باشند هم. عین علمی جامعه شناسی در اوکراین که در این آخرها خریده و دستکاری شده است، این نتیجه ها را خریدند و دستکاری کردند. کمیسیون انتخاباتی اوکراین گفت در انتخابات تقریبا 64% مردم شرکت کردند. نتیجه مقدماتی آن تا شام روز 1 اپریل اعلان می شود. دور دوم انتخابات روز 21 اپریل صورت می گیرد. در تاجیکستان اگرچه توجه به انتخابات ریاست جمهوری در اوکراین زیاد نیست، اما تحلیلگران و حلقه‌های سیاسی آن را از نزدیک پیگیری میکنند. همکاران ما در دوشنبه از چند تحلیلگر و هنرپیشه تاجیک هم پرسیدند که سبب چیست که مردم سیاستمداران با تجربه را کنار گذاشته به حجم‌نگاری رای دادند. سبب پیشتازی ولادیمیر زلنسکی در دور اول انتخابات اوکراین را تحلیلگران تاجیک مربوط به خسته شدن مردم از الیت سیاسی این کشور می‌دانند. با قول آنها اعتراف یک حجم‌نگار در چنین یک کشور بزرگ اروپای شرقی به صفت رهبری دولت دلیل آن است که مردم اوکراین می‌خواهند چهره‌های نو را در صحنه سیاسی ببینند. مردم اوکراین دیدن که اون وعده‌ای که داده بود حکومت پیشینه اونها اجرا نشدن. عموما اصلاحات کلی هم به وجود نآمد. مسئله کروپسیا هم موند حل نکرده. حجم‌نگار بعضن از سیاستمدار زیرک است و درد جامعه را می‌بیند، قبول می‌کند و به یک طرز شوخی‌آمیز میگوید که در اون شوخی‌های اون هزارها مسئله است.
ба эътиқоди таҳлилгарони тоҷик мардуми Украина ба Зеленский ба он умед менигаранд ки гурӯҳи пурқудратро меорад ва самти интихоб кардаи аврупоиашонро идома медиҳанд. онҳо ин танқидро ки ӯ таҷрибаи сиёсӣ надорад кам аҳамият мешуморанд. муҳим нест ки сардори давлат ҳамаи соҳаҳоро донад. муҳим он аст ки вай командаи хуб дошта тавонад. командае ки аз профессионалҳо, аз мутахассисони ҳирфаӣ иборат аст. таҳлилгарони тоҷик зуҳури чеҳраҳои ғайрисиёсӣ дар фазои раҳбарии як кишвари ғарбиро ки низ меросбари шӯравии собиқ аст, тағйири самти ҳаракати кишварашон ба сӯи ҷаҳони пешрафта медонанд. ин як нав ҳатто эътироз аст. эътироз ба ҳамон элитаи сиёсӣ ва ҳукмрон. ва мардум аллакай мехоҳанд ки чеҳраҳои нав ба вуҷуд биёянд. ҳамтоҳои тоҷики Владимир Зеленский довталаби пештоз дар интихоботи президентии Украина пешрафии ӯро дар ин маъракаи сиёсӣ арҷгузории мардум ба ҳунару ҳунармандон ва эътимод ба чеҳраҳои ғайрисиёсӣ медонанд. ба қавли онҳо ҳеҷ чиз аз сиёсат фориғ нест, аз ҷумла ҳунар ҳам, ва гароиши бештари ҳунармандон ба сиёсат ин як раванди табиӣ аст. ва чун барномаи ҳар як номзад ба раиси ҷумҳурам албатта мураттаб мешавад ки мехоҳад некӣ кунад, бозгӯӣ мекунад ки ман мехоҳам ба мардум некӣ биёрам, ба мардум яъне ки як роҳат, як неъматҳо фаровон шаванд, яъне зиндагии мардум нек шавад. дар тоҷикистон агарчи дар умум ба интихоботи Украина таваҷҷӯҳи зиёд нест, аммо таҳлилгарон ва ҳалқаҳои сиёсӣ онро аз наздик пайгирӣ мекунанд. дар пасманзари идомаи баҳсҳо атрофи дурустии боло рафтани арзиши интернети мобилӣ дар Тоҷикистон имрӯз Кумитаи андоз бо пахши баёнияе аз қарори рӯзи 4 март ҳимоят кард. ин қарор афзоиши қобили мулоҳизаи қимати интернетро дар назар мегирад ки бо он ширкатҳои фароҳамкунандаи интернет, ҳомиёни ҳуқуқ ва ҳамкорбарони зиёди интернет дар Тоҷикистон розӣ нестанд. Кумитаи андоз мегӯяд дар давоми 4 соли гузашта муштариҳо аз зангҳои мустақим ба хориҷа парҳез карда тавассути паёмрасонҳои интернетӣ зангҳои телефониро анҷом медиҳанд. дар натиҷа воридоти маблағ аз зангҳои байналмилалӣ кам шудааст. агар нархи интернет боло равад, қаҳрамони гузориши баъдии модда рӯ барои интихоб қарор мегирад наздики 20% пули маошашро ба интернет сарф кунад ё беҳтараш гӯшт бихарад. хонаводаҳои зиёде дар Тоҷикистон бо маоше ки мегиранд ҳатто барои харидани хӯрокворӣ пули кофӣ надоранд. ба мисли Моҳира, модари 2 фарзанд ки мегӯяд ба истилоҳ ҳар дирамаш ба ҳисоб аст. маоши Моҳира 1800 сомонӣ аст. аз ин маблағ ӯ 100 сомонияшро ба интернети мобилӣ, 400 сомонӣ харҷи роҳ, 700 сомонӣ барои маҳсулоти ғизоӣ ва 600 сомонӣ дигарро барои хароҷоти коммуналӣ сарф мекунад. ду фарзандам уже аймоядакишон худам калонка достам. як оили кати зиндагӣ кардан мушкил ҳаст. Моҳира корманди иҷтимоӣ ва модари танҳост. ман бозор ба мебарам, ам оиликама гирифтам, бисёри ними бисёраша харид карда наметавонам. да фикр мемонам кадомаша якум гирам оидиё пушонам аввалое ки хӯронам. ранги аптека дуромадагӣ боре мешам, бозор дуромадагӣ не. ҳамин хотя би 1 килогӣ 2 килогӣ мегирам. 40% маоши ӯ сарфи харҷҳои коммуналӣ мешавад. дар ин ҳол эҳтимоли боло рафтани нархи интернет ӯро нигарон кардааст. ман луча ҳамин 200 сомон ба ҳамин 4 кило 5 кило гӯшт мегирам, фарзандонмо ба сери мехӯрам. лекин як интернет ки 200 сомон шавад, оилакумона хотя камакак баландтар кунам, барое ки пули обед камаш ба 10-15 сомон бояд равад. ман обед намекунам. барои худкифо ва дарёфти моҳонаи бештар ин зан косибӣ ва бо дархост хонаҳои сокинонро рӯбучин мекунад. ӯ муштариёнашро аз тариқи шабакаҳои иҷтимоии фейсбук пайдо мекунад. моира нахудш мемкунед барои ки фарзандои хӯрондан дар кор, пӯшондан дар кор. рафтан ба кошонаи ҳусн ва фароғат барои Моҳира танҳо як орзуст. Моҳира мегӯяд нисфи аҳолии кишвар ба ҳамин тарз зиндагӣ мекунанд. оилик нагирифта уже қарза фикр мекунем, қарза метсем. ман ранги мардак шуда рафтагӣ. пишти зиндагӣ ҳам хона, ҳам берун. на русском же говорят, не живем, а выживаем. бо маоши феълӣ ва эҳтимолияти болоравии нархи интернет, хароҷот барои интернет зиёд мешавад. бо ин ҳол Моҳира ва аксарияти дигар маҷбур мешаванд муштариёни худро ки бо талоши зиёд дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо мекунанд, фаромӯш намоянд. бо ин матлаб барнома имрӯзро анҷом медем. фардо дар навбати бомдоди шуморо мунтазирем. худо нигаҳдор.